бо таваҷҷӯҳ ба соҳаи маориф ва фароҳам овардани шароити таълим ва тарбия барои наврасон дар ҷамоати деҳоти бисолагии истиқлолияти Тоҷикистон дар ноҳияи Вахш бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 ба истифода дода шуд, ки дар расми ифтитоҳи он вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин дигар меҳмонони расмӣ ширкат намуданд. гуфта шуд, ки бинои мактаб аз ҷониби Бунёди миллии иҷтимоии маблағгузории Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо кишвари Олмон қомат афрохтааст. бино аз 2 ошиёна ва 10 синфхона иборат буда, дар он ҳамаи имкониятҳои таълим аз ҷумла омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва илмҳои дақиқ барои 240 хонанда муҳайё мебошад. дар сохтусози ин муассиса беш аз 2 миллиону 700 ҳазор сомонӣ харҷ шудааст. дастовардҳо зиёданд, махсусан муассисаҳои таълимие ки имрӯзҳо таҷҳизонода шуданд, сохта ва ба истифода дода шуд. ин ҳама шаҳодат аз истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ин тӯҳфае аст, ки дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо пешниҳод карда шудааст. мо ба ҳамаи ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саъй кӯшиш мекунем, ки шогирдони худро дар вояи ватандӯстӣ, хиштаншиносӣ, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ тарбия намоем. лоиҳаи мазкур дар асоси муроҷиати сокинони деҳа ва омӯзгорон бо назардошти барномаи давлатии рушди муассисаҳои соҳаи маорифи вилояти Хатлон барои солҳои 2017-2021 аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди лоиҳа ва сохтмони шаҳри Бохтар амалӣ гардид. зимнан иттилоъ дода шуд, ки бинои қаблии мактаб соли 1957 аз масолиҳи хоми маҳаллӣ бунёд гардида ба талаботи рӯз ҷавобгӯ набуд. ҳоло бо истифода аз хишти пухта ва дигар масолиҳи хушсифати сохтмонӣ муассисаи хуштар бунёд гардид. пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонам, ки ба мо чунин муассисаи замонавӣ бо тамоми шароитҳои муосир эҳё намудед ва мо хонандагони ин муассиса ин ҳама шароитҳои замонавиро ба назар гирифта ваъда медиҳем, ки бо баҳои хубу аъло таҳсил намуда дар оянда ба халқу ватани азизи худ хизмат мерасонем. дар бинои нав 10 синфхонаи таълимӣ, ҳуҷраи кории сарвари муассиса ва хонаи омӯзгорон ҷойгир шуда, роҳраву синфхонаҳо бо шабакаи гармидиҳӣ пайваст мебошад. дар суҳбат бо омӯзгорон ва хонандагон таъкид шуд, ки имкониятҳои фароҳамшуда самаранок истифода гардад ва бино дар ҳолати хуб нигаҳдорӣ шавад, зеро захираҳои молиявии давлат минбаъд барои бунёди мактабҳо дар дигар деҳаҳо равона мегардад. ҳамчунин дар ин рӯз бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 7 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. лоиҳаи мазкур дар муддати 2 сол бо харҷи 2 миллиону 600 ҳазор сомонӣ аз ҷониби фонди Саудии рушд дар ҳамкорӣ бо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардидааст. дар муассисаи таълимӣ 10 синфхона, 2 ҳуҷраи корӣ ва роҳравҳо мавҷуд буда, дар он системаи гармидиҳӣ амал мекунад. биноҳои ёрирасон ва шароити тадрис ба он мутобиқ кунонида шудааст, ки хонандагон дар ҳама фасли сол бе халалёбии раванди таълим ба омӯзиш машғул бошанд. мо омӯзгорон ваъда медиҳем, ки дар чунин муассисае ки ҳамаи шароитҳои хуб доранд, сатҳу сифати хониши хонандагонро хубтару беҳтар намоем. аз он хурсанд ҳастем, ки хонандагони мо дар ин гуна бинои замонавӣ таҳсил мекунанд ва аз номи коллективи омӯзгорон ва тамоми хонандагони ҳамин муассиса ваъда медиҳем, ки хонандагони мо саъи кӯшиши худро харҷ мекунанд ва мо омӯзгорон бо онҳо фаъолият намуда ҳаракат менамоем, ки дар озмунҳои вилоятӣ ва ҳатто ҷумҳуриявӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гарданд. синфхонаи компютерии мактаб бо аёниятҳои таълимӣ, тахтаи электронӣ ва дигар васоили омӯзиш таъмин буда барои амалӣ гардидани 20-солаи омӯзиши фанҳои дақиқ, табиӣ ва риёзӣ мусоидат мекунад. ман хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 7 ноҳияи Вахш Усмонова Ҳилова миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат мерасонам, ки ба мо насли ҷавон чунин шароитҳоро муҳайё сохтааст. ҷавобан ба чунин ғамхории пешвои миллат дар мактаби миёна бо баҳои хубу аъло хонда, дар оянда мутахассисӣ муваффақ шуда, дар Тоҷикистони азизамон саҳмгузор хоҳам шуд. ман хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 7 ноҳияи Вахш Назарова Шукрона сипоси бепоёни худро ба ҷаноби олӣ мерасонам,
که چنین مؤسسه تعلیمی بهر ما خوانندگان تقدیم نموده‌اند. جواباً به این غمخوری‌های پیشوای ملت وعده می‌دهم که مکتب را با بهای خوب و اعلی ختم نموده بهر آبادی وطن خدمت نمایم. فراهم آوردن شرایط کار و تحصیل به خوانندگان و آموزگاران امکان میدهد که سطح و صفت تعلیم و تربیت بهتر شود. نوگانی‌هایی که امروز در ساحه معارف به وقوع پیوستند به خواننده‌ها روحیه نوی علم آموزی را به وجود می‌آورد.